дар 3 моҳи аввали соли равон 163 корхонаи саноатӣ дар Тоҷикистон комилан фаъолият накарданд. Дар қарори ҳукумати Тоҷикистон ки 30 апрел имзо ва рӯзи 22 май нашр шуд, натиҷаҳои рушди кишвар дар 3 моҳи аввали соли равон ҷамъбаст гардидааст. Дар санад гуфта мешавад ки дар 3 моҳи аввали соли ҷорӣ 163 корхона умуман фаъолият накарданд, ки боиси рукуд дар соҳаи саноат гаштааст. бинобар ин рушди соҳаи саноат дар ин давра дар қиёс ба соли қаблӣ 6.3% коҳиш ёфтааст. дар идомаи ин ҳуҷҷат гуфта мешавад ҳаҷми истеҳсоли 24 номгӯи маҳсулоти саноатӣ низ дар ин давра кам шудааст. ин қарор бо имзои раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон, ки ҳамзамон вазифаи раиси ҳукуматро иҷро мекунад, содир шудааст. дар ин санад ба вазорату идораҳо супориш дода шудааст, ки сабабу омилҳои фаъолият накардани ин корхонаҳоро муайян кунанд. бар илова вазорату идораҳо ва ҳукуматҳои маҳаллӣ ӯҳдадор шуданд, ки барои бартараф кардани хавфу осебҳои эҳтимолӣ ба иқтисоди миллӣ чора андешида ҷиҳати бештар кардани истеҳсоли маводи ивазкунанда дар кишвар талош варзанд. бо вуҷуди суст шудани рушди саноат дар кишвар гуфта мешавад, даромади буҷаи кишвар дар 3 моҳи соли аввал 101% иҷро шудааст. ба буҷаи кишвар дар ин муддат 4.4 миллиард сомонӣ маблағ ворид гаштааст. даромади асосии буҷаи кишвар аз ҳисоби андозҳо будааст. дар ин муддат ба буҷаи кишвар 3.3 миллиард сомонӣ аз ҳисоби андоз ворид гашт.